Боз як дути абёни бардоро солаш 2000 сол светеш сиё варка бардор задестай борон камтар задестай краскаша дига қинай фаҳмиданаш галагеной пешиш камтар нес кордора загрушкаи бампер биё ҷианчун сбе загрушкаи бамперш нестай галагени як тараф диска балонои соткагиву балонои зимни камтарак дари ҳамҷа ямка доштай марҳамат ҳолати қафош пластмаси қафош як камтар бампери ҷаш шикастагию баъд немҷаш кам будуш немқай як кунша тамошо мекунем ҳолати кунаш нозада бисёр дутиро бардора карманкошо мепусанд як ҳафтудагӣ дошта камтар кор када ҳолати қафош ҳуҷҷатҳои солнаш чанқа яка як сола ҳуҷҷат дорад абшикои қафо коша кашдаги салон лата салон айболош чихол паталок тоза регировка бакаош ҷояш нестай пешошам кожа дутарафа мултирор коробка механик электропакет ҷои печкашон баъзеш климат мешава баъзеш простой мешава як капо чакшо ака уя ака бардор капоча ака мошин чӣ расхо дора я номер мегира тамом ака ҳолати фартукш бародаро пеш нозада чашкои пеш тоза пусидагӣ нест мотори 1.616 газ доштай газ еврачора ака номеро тамегӯ ака 005 05 17 35 000 сомон боз муомила дора марҳамат рақамо зери наворда ака алиш мешава варианти алишам мешдай марҳамат занг занед дар тамос бироин бародарҷоно 35 000 сомон мега боз муомила дора марҳамат бародаро подписчикое ки советский любители советскиан мегам врачка рафти ҳатман як советский парто ҳатман як советский марҳамат ина як навана аймобайншон ҷудо кардем бо арки светиш пеш бузург бо арки светиш хидм да хидм маъқул шида марҳамат тамошо мекунем лайкора мезанем солаш 2004 яка танаш бо арки шиша ҳолати қафошам беҳтарин мошин танаш нозада ака нозада не мумкин задагӣ боша бародару хали задагӣ серьёзни не марҳамат як ҳолат там дарои қафош абшикош кожа кашдагӣ скамеком кожа беҳтарин меҳнат кадай бача дарош губкават кадагӣ абшикои пешам кожа кашдагӣ майтафонаш мултирул дорай чӣ коробка механик марҳамат тарпеда чихол кашидагӣ як капо чакшо бинем ака марҳамат бародаро боз дар бораи як 99 маълумото метавам 99 бисёртар бародаро черепахошон медара дар кадом асос бисёр кокс метан ривог метан ҷои ҳар як мошин ба худаш як нозукӣ дора ин нозукиё асосан черепахаша экраншан хона ҳолати фукуш и ака телевизорш али шидагӣ нестай экран али шидагӣ нестай нами лопаш ҳама шайхча черепахош варид нестай и чӣ свет будаге хели кадаге зард будаге гирсаген мендал кадаге ҳамуро мегӯм ки и свет не светиш хушрӯ чашкои пеш мотор як ҳафти полисейский инжектора ҷавобшам инжектораю бигем инжекторани моторо бародаро просто и полисейский вариант чай обороти аю а инжектори дигариш камтар фарқ мекуна қувваи асшон фарқ мекуна черепахош варид нест бек 100 номеро тамегӯ яка 918 47 75 58 марҳамат 27 000 сомон мега камо рақамо зери наворда кадомеда маъқул шуда боша 90 лайка бизана ҳатман дар тамос бироя марҳамат боз навори дигар опел ашка караван марҳамат нарушка краскаш бе сарапина бе ягон камбудӣ солаш бошад 2006 солай светш бошад чернилни свет дискои обси задагия бародаро дискоиш худаш камеш да 2,5-3 ҳазор сомон меиста
марҳамат ҳамакаса тамошо мекунем. Мошин танаш бо арки шишае. Дар таги борон ялақ дура. Марҳамат ҳолати қафош. Датчикои бампери қафо партроникадор буда. дар рӯи қафо ручной салон химчистка кардагӣ тайёр тоза, потолок сафед заводской тоза. Акайра кондитсионер ҳама чӣ кор мекунад? Гази евро 4 доштай, кондитсионер ҳама чӣ кор мекунад? Дар рӯи пеш электропакет, регировка бакаҳои доштай. Коробка механик, пробегш бошад, чанқа бошад. Пробегш чанқай бардар? Пробегш 120,000. Акай капоча кишо. Марҳамат ҳолати моторша мебинем. Мотори беҳтарин дошта. Мотори 1.8 қаврғае ки ғам намета. Ҳамин мотор гази евро 4 дошта бардору. Фукуш нозада буда, чашкошам тоза. Моторам химчистка кардагӣ тайёр тоза, ҳама чиш қоидавӣ. Ака ҳуҷҷатҳои солонаш чанқай? 1 сол. 1 сола ҳуҷҷат дорам. Кондитсионер дига ҳама чиш кор мекунад, ягон камбуд надора, фақат мекунӣ, мешини ҳай мекунӣ. Рақаму та мегӯй ака? 907 06 4246 61000 62000 сомон. Боз муомила дора. Марҳамат рақаму зер навода занг бизанем бардору. Подписчико дар подписчикои мо баъзешон апашко ҳам ҳастад, апо хоҳаро ҳам ҳастанд. Дар комментария нависанд ки додар ягон матизои нав, ягон табанавги марҳамат матизи беҳтарин, матизои хуб ҳамиян ҳози харидшонам бо ҳам зур шудагай. Марҳамат ҳамакаса тамошо мекунем. Солаш чанда ака? 2008. Марҳамат солаш 2008 сол. Нарушка краска ягон кор надора. Ака мега ки 2 моҳ пеш худум айвагон гирифтагиам. 2 моҳ шуда айвагон бромадагӣ гаштагӣ. Ҳуҷҷатҳои солнаш чанқа ака? То сентябра ҳуҷҷатҳои солнаш утилизатсия ҳама чӣ дора? Утилизатсия ҳама чӣ дошта, ҳуҷҷатҳои солнаш ҳам дай. Марҳамат ҳолати қафош беҳтарин, краска талаб нест мошин. Як эмблемое ки барои зашта дар ғалидагӣ проблема нест. 20 сомонаи 10 сомонаи арзишиш. Дари қафо ручной салон лата химчистка кардагӣ тоза тайёр мошин хичон ё бисёраш вагон меён бародаро. Дари пеш электропакет. Коробка боша автомат, монитор, кондитсионер. Акай пробег чанқа боша? Регировка бака 27000 пробег доштаем. Як капоча кишо бинем ака. Марҳамат ҳолати моторш ака мотор ё як дан чандан ака? Мотори як масъала расход надорам. Коробка мотор ҳамаш 100%. Хай ё задагӣ намеён барои ки бародаро ё бисёр карикҳо тоза мешаванд. Мотор, коробка, хадои ҳама чӣ гарантия 100%. Марҳамат нархш боша 47000. Чанд гуфти ака? 44000 сомон. Боз муомила дора. Рақаму та мегӯй ака? 987 31 0275. Алиш мешава ака? Марҳамат рақамо зери наворда бо савдо мешава, занг занед. Марҳамат бардаро лексой балечкой Lexus RX 350. Алиш мешидаё? Солаш 2008 солай. Марҳамат ҳамакаса тамошо мекунем. Ҳуҷҷатҳои солнаш 1 солаи танировка ши ака? Ҳуҷҷатҳои солнаш 1 сола танировка 2008. Бовар кунем бардора ҳамеон уже нархошон 130 то 150,000 сомон ам бовар ки дидестем. Мошина учёт бировардагӣ тайёра транзита. Дискои заводской худаш балонош як 60%. Нарушка краскаш кор надора, не ки камтар, но крилеш пидно дора, бафин крили пара заводской хичай. Марҳамат ҳолати қафош. Камтарак дари ҳамҷаша зер кардагиан, дар ягон ҷо ҷихидагӣ боша, дигам қа камуди дошта. Салон боша, мошин ба фикрам Европай, салон мебел салон, электропакет, кожни салон, айболош чиқулои хушрӯ каштагӣ, потолок тоза. Чордар электропакет, памят сидени блокировка дар, де тарафа мултирул. Акаҷон пробег чанқай? Скамейкои пеш лифт, коробка боша автомат, климат контрол. Чанқа боша пробегш брат? Намедони ака як биёбиниш ака. Пробегш боша 28000, 228000 бигем да. 228000 пробег дошта, пробег немил.
این ماشین باشه یوروپای اکا ای دویده یا چورویده؟ چورویده شه یا؟ یک کپا چمک شوی بینیم اکا. نه نه. مرامت ابیو موتور 7.5 6 سیلیندره. مقصد سیو خیلی نیست خریری نیست لکسی توزه ای باردارو. توزه 2008. اکا رقمو تا میگوی؟ 900 78 78 77 марҳамат ака рақамо зери навурда нархш боша 120,000 сомон мега боз муомила дура. марҳамат бародаро боз як Camry DSK Fuchs X кадагия бо арка хушракш кадагиан солаш боша 2008 солай. марҳамат ҳама каса тамошо мекунем лайкора бародарҷоно обязательно бизане. марҳамат ҳолаташ дискои типа Айлексі باشه در تایوتاگی زدگان یا که رنگ تیپ رنگ Camry 50 دیسکوش. مرامت حالتی کراسکاش ماشین کراسکا طلب نیست. قفاش شارلوتو جوجده پیش فروسا گرفتگان X کدگان باید پیش رنگ هم قفاش رستنگان گرفتگان X کدگان خوشتوش دگان ماشین استاپاش خیلی کم ترخیرش دگه سوختگه باردارو نشکا کراسکاش کور نداره. مرامت حالت سالن شد تماشا میکنیم. Дарои қафо электропакет, латасалон, айболо чихол каждаги потолок тоза. 4 дар электропакет, блокировка дар, як тарафа мултирул. Мошин дар ҳақиқатан эскай тоза Америкаи мил будай бародаро. Люк дора. Эскай тоза бисёр ҷамро коробка автомат. Монитор. Ака пробег чанд қай? пробегш боша бардаро 178,000 мил гаштагиай. Як капо чамек шуем бобой оҷи. Ока. марҳамат ҳолати моторша мебинем 2008 боло дига мотори 2.5 меша ай 2009 поён 2.4 меша бардаро. Фукуш нозада чашкои пеш тоза мотор 2.4. Ака мотор масла намехӯрад расход надора? Чӣ кам будӣ дора мошинака? Кам будиш пил дар кора. Ҳуҷҷатҳои солнаш чанд ака? Ҳуҷҷатҳош тамом шидаге? Мошина айқайд бировардаге тайёра. ҳуҷҷати солнаш ҳама чӣ шидаге? марҳамат бародарон нархш боша 100,000 сомон солаш 2008. Ака рақамотона мегин? 901 04 91 64. марҳамат рақамо зери навурда ака вариантҳои алиш ҳаста? предлагат кунем мега ака мақсад мебинем вариантҳои алиш ба чи алиш мега. марҳамат подписчикои Camry д боарка дар бозор як Camry ёфтем ки хидм давросӣ маъқул шид. бо подписчикои мегуфтанд ки додарҷон ягон Camry зур сиёмка ки ина марҳамат зуруш бародаро тамошо кунед. фарои пеш ранги типа Camry шаши линзиядор задагай. свети мошин боша металликаи пленкаи свети мендалви матви кашидагай. марҳамат ҳама каса тамошо мекунем. мошин Америкай. ручкаҳошам даже карбон викадагиан қатъи бакавоёш. марҳамат ҳолати қафош. ҳолати қафош кор надошта дискабалонои эскаги мошин эскай балонош як 90% нормальни. даже спойлерошам карбон кадагиай. ҳолатҳои қафош беҳтарин. свети мошин металлик дагай бардаро. дарои қафора бо ҳар мебели фасон кадай мебели типа сиё. скамейкои эскаги тоза латасалон. айболош чихоли 1200 сима кашидаги. 4 дар электропакет, блокировка дар, як тарафа мултирул, рулшам даже рестайлинг кадаги, карбон беҳад меҳнати сахт кадаги. регировка бакаҳои коробка автомат, монитори заводскои. пробегш боша 206,000 пробег дора. марҳамат оз як моторша мебинем. мошин эскаи тоза. элира эска кадагио эскара ягон чи кадаги нест мақсад эскаи тоза. фарос худаш арзиш бардаро 2.5-3,000 сомон хато накунам арзиш ҳам қай. марҳамат объем мотори 2.5 харичам бениҳоят зурай. чашкои пеш қатъи ланҷроно нозада. чашкои пешам ака ира винкодаш кадом тарафи задаги Америка яка мошин? Ами тараф задаги ая?
мақсад ланҷрон да действовать кардаги нестаю, мақсад ам крило да додагиаю, крили хафо. Нархш боша бародаро 119,000 сомон акамега боз муомила дорад. Танировка уҷатош шанхая. Танировка уҷатош як моҳи дигай, мақсад успет кунем то як охири моҳа катагӣ мекунем бародаро. Нархш боша 119,000 сомон. Рақамо та мегӯй ака? 908 88 35 25. Марҳамат, рақамо зери наворда бародаро занг занед. Ака алиш мешава ё ки пули нақ? Марҳамат, занг занед 119,000 сомон акамега муомила доро.